бо арҷо эҳтиром ва заҳмати омӯзгор масъулини донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳам чорабинии донаро созмон доданд. Зимнӣ он ширкатдорон доир ба хизмати омӯзгор дар тарбияи насли созанда андешаронӣ намуданд. бо ташаббуси раёсати донишгоҳи миллии тоҷикистон ба муносибати рӯзи омӯзгор дар толори бошукӯҳи ин муассисаи олии таълимӣ ҳамоиши маърифатии фарҳангӣ таҳти унвони омӯзгорон машъалафрӯзони ҷомеа баргузор гардид. дар ин ҳамоиши пуршукӯҳ аҳли раёсати донишгоҳ, садорати факултетҳо, устодону кормандон ва донишҷӯён иштирок намуданд. масъулини ин муассисаи олии таълимӣ зимни суханронӣ дар бораи нақшу ҷойгоҳ ва мартабаи омӯзгор дар ҷомеа ибрози назар намуданд. гуфта шуд ки мақому мартабаи омӯзгор пайваста аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид карда мешавад, ки ин гувоҳи қадрдонии пайваста нисбат ба заҳматҳои омӯзгорон мебошад. ҳамин аст ки дар даврони истиқлол рисолату масъулияти омӯзгор бештар гардида, ӯ ҳамчун роҳнамо дар ҷомеа шинохта мешавад. калиди ҳама гуна дастоварду пешравӣ ва истиқлолияти фикрии муаллим, омӯзгор ва хазинаи маънавию илмии ӯ ба шумор меравад, афзуданд пешвои миллат. бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон, мавқеи омӯзгор рӯз аз рӯз боз ҳам боло рафта истодааст ва он тағйиру иловаҳое ки ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маориф пешниҳод гардид, ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки нақшу мавқеи омӯзгор рӯз то рӯз дар ҷомеа боло меравад ва дастгирии ҳукумати кишвар имрӯз ба ин қишре ки тарбиятгари насли наврас аст ва барои омода кардани мутахассисони баландихтисос ҳамарӯза заҳмат мекашанд, рӯз аз рӯз имтиёзу шароитҳои хуб фароҳам оварда шудааст. дар идомаи чорабинӣ дигар омӯзгорони донишгоҳ бо маърузаҳои фарогир ва пурмуҳтаво баромад намуда, доир ба ҷойгоҳи омӯзгор дар рушди маънавии ҷомеа андешаҳои ҷолиб баён доштанд. таъкид шуд ки муаллим ақлу виҷдон ва эҳсоси масъулияти ҷомеа аст. пешаи омӯзгорӣ ҳамчун пойдевори иморати фарҳанг ва маънавият шинохта мешавад ва омӯзгор бо дониш ва ахлоқи худ роҳи ҷомеаро равшан намуда, насли ҷавонро аз ҷаҳолат ба сӯи маърифат роҳнамоӣ мекунад.